ана ҳозир мара угража дорам киштаниам. Фақат ман чӣ мегӯям? Чизе ҳаст видео. Инаи акае ки юристай, Исҳақ Яқубов ма рӯй кардам. Хай юрист ҳамеда ҳамҷа ва мо одама мешинасам рӯй кардам, боварӣ кардам рӯй кардам. Салому алейкум ака Исин Шарипов. Акаҷон я видео ки ин бачара киштаниам. Хай мегӯям чиқа видео кунӣ, я видео ки илтимос борту. Открита дар ҳамиҷа назди ҳамагон мегӯм. Як мушкилӣ сари далер мешава, мо аз ана ҳамун склад ва аз Момаҷону Лангулӣ мебинем. Одаме ки худша эълон мекунад ҳамчун хизматгори мардум, дар асл золими халқай. Агар ту ҳамин қадари мара шанс медоштӣ ки худ як аса я ҷо мегирифтӣ. Бегум дар ҳақиқат ҳамин бобои лангари тира занг зад гуфт ки 100,000 митёне. Ина чӣ хеле ки гирифтагӣ бурдагишан در کجا همون بچه ها همه مسافر ها ҳамада салому алайкум дӯсто, хуш омадем ба канали Эсим Шарипов. Бо шумо ҳастам ман, муаллифи канал Муҳаммад Шарипов. Номат палангая. имрӯз барномаи ҳаёти муҳоҷир. шумо метавонед ки дар ширкати шифофармо бо промокоди Эсим Шарипов бепул рафта ҳиҷома, массаж ва фитобочка кунед. мерай пиштакота мемола, поҳота мемола ва ҳамчун доранд доруҳои гиёҳӣ, марҳамат. ин бародарои азиз почка айснамед чудаи асри 21 ҳисоб мехӯрад. Якумаш санги гурдара бе ягон дард мерезона. Қун, рег, намак, чизе ки набоша дар гурда ҳамаша бе ягон дард мерезона. Филтратсияи гурдара назм мекунад, хунукиша мегирад, гардиши хуна соз мекунад ва як бисёр фоидаҳои дигар дорад ки вақти хӯрден ба мефаҳмем ки барои чи ин чудаи асри 21 буда. Ҳамчунин ин бо хондани оятҳои Қуръони Карим тайёр шудааст ва ҳатто шумо худтон метавонед ки дар ҳамин танаш бухонед. занг бизанен бизалад. лекин шумода мумкин ҷолиб шавад ки чӣ гуна ҳаёти муҳоҷирӣ ки дар кадр инда оқибпадаранд ва ба хотири оне ки имрӯз кор ба ҳамун дараҷаи расидагие ки на танҳо барномаҳои ма чӣ хеле ки шумо мебинед, рӯзи гузашта дар барномаи хабарӣ рубрикаи SM News ҳамин масъала буд. На танҳо ма, балки дигар расонаҳои хабариам бояд дар ин бора гап зананд. Ман намедонам ба чӣ хотир хапан, аз ҷумлаи радиои Озодӣ, Ҳодиса ТВ, Парвиз ТВ ва дигар расонаҳое ки чӣ расонаҳо бо мо дорем. Дар ин бора бояд ки гап зананд. Чӣ ба хапан? Ман ҳайрон, материал надорен, мавод надорен. ҳастаи ҳамаш дар канали ма. Гирен видеои маро бознашр кардан иҷозатай. ва дӯсто, бародарое ки дар муҳоҷирати меҳнатӣ ҳастанд, як хабара да шумо мехоҳам бирасонам, як тавсияи хеле ҳам хуб. Шумо метавонед ки билети донишҷӯӣ оформид кунед. Дар вақти ягон тафтиш аз тарафи мақомотҳо метавонед ки зудтар раҳо ёбед. Барои чӣ? Барои хотире ки шумо донишҷӯед. Ва нуқтаи муҳим дар ҳамиҷа оне ҳастад ки чунин ширкатҳо имрӯз бисёр шидагие ки дар байни ино қалобо ҳам ҳастанд ки қалбакӣ мекунанд ин корора. Савол дар иҷае ки ин бародарое ки ман тавсия метам чӣ? Ино магар ягон гӯшу дими зиёдӣ доранд? Гап дар оне ҳастад ки тавассути ин бародаро шумо дар аслам донишҷӯ мешин. Чӣ гуна донишҷӯ? бале, дар аслам донишҷӯ мешин, фақат ҳамун дарсотон тариқи онлайнӣ мегзарад. Асли будани билет донишҷӯи шуморо на танҳо мақомот, балки худи шумо ҳам метавонед тафтиш кунед тавассути QR-код ва ҳамчун литсензияи мактаберо ки шумо дар оҷа донишҷӯен. Барои ҳам хотир бепарво бошем, ба рақамҳои болои экран муроҷиат кунед. мега акай бобоҷон дар руд нур намуда. Нура чиқо бени сума парто. хуш, барномаро оғоз мекунем аз оне ки ма дар видеои пешина гуфтам ки бале, бародарое буданд ки нафаҳмиданд дар ҳамин бора ва марчавен ки нисбат ба суханои гуфтагии хитон ва бале, бародаро хай дар сари камтар қаҳр буд, ма ӯ гапҳоро гуфтам, лекин всё равно баромаданд дар видеои пешина ҳамун бародарое ки коммент кардагӣ буданд, дар видео як та пеш нафаҳмидагӣ буданд, дар ин видео бо худшон навистанд ки хуб ҳақиқата фаҳмидана аз гуфтаҳои худшон бахшиш пурсидан. Гап бародар дар бораи бахшиш пурсидан нест. Асосан ихе бигирем, асосан одама дард мекунад ба хотири чӣ? Ба хотири нофаҳмоӣ. лекин чӣ гунае ки ман дар оҷа гуфтам, ман ин корро аз ҷиҳати илмӣ медонам ки чӣ гунае ва ҳамчунин бародаро гуфтаниам ки аз худи ҷабрдидаҳо ки имрӯз суханошон дига шидестай ва аз худи далерам ки имрӯз суханош дига шидестай да ӯ тараф да ин тараф, шумо набояд хафашен ва диққат ба ино натен.
ма баъдан мефаҳмонамтон чӣ гапай ва барои чӣ бояд ки диққат дар ин масъала натиҳен. Савол мешавад ки дар кадом масъала бояд мо диққат битиҳем. Ман дар ин бора гап мезанам ва дар инҷа мисол меорам. Як видеома аз канали вип каналам и закрити телеграм канала, ссилкаш дар якум комментария. Касе ки дар кор боша ҳамин хел масъалаҳоро фаҳмидан, бидуроен обуна шавен. Он хел контентора дар ютуб баровардан дуруст нестай, чунки ҳама қадр намекунанд. Не ки одамое ки бошаи новозима мефаҳмонанд, шумо сути масъаларо дарк мекунед, асли масъаларо дарк мекунед, барои чӣ чӣ гуна контент. Шумо дидем ки Далер Хидаш дар як прямой эфир баромад, дар аввал тарафи ӯ гап зад. Вақте ки видеоро овардӣ, ози ҳамаи занакоро харидан. Ози ҳамаи занакоро харидагианд. Трам харидагиан ма хиёл мекунам. Трам харидагиан ма хиёл мекунам. Мара нахаридам. Ман агар мана мехаридам, ҳеҷ вақт балкон гап намезанам. Ози ҳамаи занакоро отказ кардам. То чӣ ба претензия накардӣ? Ози ҳамаи занакоро отказ кардисан. То эфир биромадан чӣ претензия накардӣ? Баъдан уже охири эфир хес баромад, гуфт ки маҷбур буд ҳамин кора гуфтанда. Именно чӣ сабаб шуд ки ту хези бугӯй ки дар голосо овозоит нестай, дига овозоит. Тра ки гапаро бугӯ? Духтара гирифтан бурдан, дига ҷо мундан. Агар ӯ духтара я бало мешид, мара девона бировардан, ман розӣ. Не ки духтара гирифтан аҷо бурдан. Духтара дузидан, духтара гирифтан бурдан. Ба ҳамин хотир гуфти ки ishtobi ki гапо нол шавад, типа бора ёрдам мекунад. Ҳозир агар ҳамун духтара ягон проблема мешид, дар назди падару модари ӯ ма гунаҳгор буд. Шумо ира худтон хуб медонед ва баъдию дар тарафи ман медроя мега ки маҷбура ин корро кунам, бо дар эфири ӯ мебароя, бо ба фоидаи ӯ гап мезанам. Ҳамин корро мо дар яке аз барномаҳои вип канали ма мебинем. нигоҳ кунед пирамидаҳо чӣ ранг доранд. фикри шумо ҳардир сафед, ҳардир сафед. ин пораи видеое ки мебинем бародаро дар асоси ҳамин эксперимент гузаронда мешавад. Соли 1971 ба навор гирифта шудагиа. Сафед, ҳарҷа сафеда? Бале. Агар ки ҷиддӣ бошем, ҳарҷа сафеда. Шумо бовар доред. Мақсад чашмош касалия чӣ кор кардан? Гипнозиш кардан, ҷодугариш кардан, чӣ корш кардан? Ором. Ором бародаро. Ҳамаша мефаҳмонам. У видео ки акай Муҳаммад монда буди деюм видео дар канали вип ана мега ки у бачае ко хеле гол дора мега сфед мега ва гуфте худат ки ранг рош маълумае ки ҳамин чиза боварӣ надора. ози далера ман хеле кадусай гуфте худат ки зомби шудагиам даже подписчикои лангари ҳамаш зомбиам. натури реални будаям хеле одамое ки шари сиёсафеда ҳардуше як гап кам мезанем. натури реална дидим. чӣ хеле ки шумо мебинед, одам медона сафед сафеда, сиёҳ сиёҳай, лекин нотуғри мега. аз хотири таъсири ҷомеа дар эксперимент таъсири ҷомеа буд. дар ин ҷамъ таъсири ҷомеа не таъсири якчанд гурӯҳе ҳастанд ки ин таъсирошон ба тарзи зулмае. чӣ ӯ духтарак ёфтам бурдан. ӯ духтарак мара занг зад, акай на ҳолатам хай дидам дистош бастагӣ буд. ман гуфтам чӣ кор кунам? гуфта отказ ки мара ҷавоб метавам. вақте ман отказ кардам, ӯ хай фақат дидам. духтарак биромад рафт, гуфтам ман будрум гап занам, гуфти акай ҳамин саъатиш дарте. одаме ки худша эълон мекунад ҳамчун хизматгори мардум, дар асл золими халқай. агар ту ҳамин қадари мара шанс медоштӣ ки худ як аса як ҷо мегирифтӣ, бегум дар ҳақиқат ҳамин бобои лангари тра занг зад. шахмат яъне касе ки лозим ай разбиратсия кардан дар чунин масъалаҳо метавонед ки бидуроед дар закрити канал, ссилкаш дар якум комментария. акнун мо гап мезанем дар бораи чӣ хеле ки шумо медонед ҳаёти муҳоҷирай, дар бораи як муҳоҷир ки суханош дар ҳамин масъала дахл дорад. пеш аз ин гапа гуфтан ман як чӣ мегум. чӣ далерай, чӣ ҳамун модару апаву хоҳарое ки дар ҳамин кор ҷабр дидаен. хуб ҳамин мавзӯъҳои мара диққат битиен ва ҳамчун инаи канали юристам дар ин бора гап зан. ҳамин масъаларо бифаҳмон аз ҷиҳати қонуниш суханои мара бо тасдиқ шакун. яъне чира? вақте ки одам мебароя гап мезанад дар бораи оне ки сараш зулм шидагиай, гапша қабул мекунанд, дар ин бора чора дида мешавад, яъне ки чора дидестан аллакай.
вақти эфир гузарондани эфири 6 соатаи мамада хабар омад ки аз худи амният тамошо дора эфир аз аввал то охира. вақте ки шумо баромаден ҳамин масъаларо гуфтен, ҳама шуморо бовар кардагия, чизҳое ҳастае ки шуморо бовар кардагиянд, чизҳое нестае ки шуморо бовар накунанд. вақте ки шумо баромаден дар канали уво бо гуфтен ки ин коро нестай, ба фоидаи уво гап заден, мардум всё равно шуморо аксарияташ бовар кардагия. бовар намекардагиам агар мебуд динагӣ видеои маро дида уже 100% шуморо бовар кардагианд, медонанд ки зери зулм қарор дорем. фақат дар як моменташ хатогӣ накунед. маҷбуртон накунану заявление бинависен ки ҳамин гапо дуруғай. барои чӣ хотир? заявление навистаниам бираванд худшон бинависанд, бираванд зидди ма заявление бинависанд. инами лангули, момаҷон, унаву сабурай, мабурай кияй бираванд против ма заявление бинависанд. хуб, лекин худи шумо вақте ки биромаден ҳама кора нишон доден диден, вақте ки агар заявление бинависен метонен дар як ҳолат заявление нависта ки бигин аз даъвотон гаштагин. ин ягон ҷавобгарӣ надорад. лекин иштам тавсиятон наметам. ман барои хубии худтон гуфтаистам ки кадомаш ба зарартон мешавад. лекин агар ки шумо заявление кунен ки ҳамин гапо дуруғай, гапое ки шумо гуфтагиен ки зулму ҷаброе ки нисбати шумо кардагиан, ҳамин гапо дуруғай агар бигӯен, шумо баъд ҷавобгарӣ кашида мешавед мувофиқи қонун. канали юрист ҳамин гапои маро тасдиқ ки мувофиқи моддаҳош, мувофиқи қонун шумо ба ҷавобгарӣ кашида мешаванд. аз чӣ хотир? аз хотири оне ки маълумоти бардуруғ ҳисобида мешавад. кадом маълумот бардуруғ ҳисобида мешавад? ана ки дар инҷа ҷолибиш оғоз мешавад. ӯ маълумоти не ки шумора зитон зулм кардан, ӯ маълумот бардуруғ ҳисоб нест. шапидиш ай гуфтум бутали наҳдияна кайсай ҷалол задестай дар руш гуфтестай, дар руш дар ӯ маълумот далел ҳастай. ана ҳамуне ки ба фоидаи ӯ агар бироем бигӯем ки ҳамун маълумотҳои пешина гуфтагитон бардуруғ буд. дар ин ҳолат шумо ба защитаи ӯ кор мекунен. ана ҳамин дуюм заявлениятон ки баъдан мебироен мегӯен ки гӯё ки маълумотҳои пешинатон бардуруғ буд, ана ҳамин гап дуруғ мешавад. медонем барои чӣ хотир? дар дигар ҳолат мумкин аст ки дуруғ ҳисоб нашавад, мумкин дар дигар ҳолат шумо ӯро ҳифз карда битонед, дар дигар ҳолат ӯ худшона ҳифз карда битонанд, но дар ин ҳолат наметавонанд ҳифз карда. барои он хотире ки ин кора ма пеш бурдистам. ма абрад ниша даказат кардагим аллакай ва то охира мерам ки шумо прав биден ва ира мо дорем далилоша. видеоҳое ки мо дидем, суханое ки мо дидем, маълумотҳо фактҳо чизҳое ки ҳастай, ҷабрдида бидани шумора ва гунаҳгор бидани унора даказат кардагия, далилои 100% ҳаст. барои ҳамин хотир назди қонун худтона гунаҳгор накунед. рафта барои ҳифз кардани ӯ заявление накунед ки гӯё ки маълумотҳои пешинаи шумо бардуруғ буд, чунки ино дарди сари худтон мешавад. агар ки маҷбуртон кунанд гап заданда мо мефаҳмем ки шумо зери зулм қарор дорен, иша мо мефаҳмем. лекин маҷбуртон кунанд ки бирин заявление бинависен, дар уҷа метавонен ки ягон хеле бинависен агар маҷбур бошен. якумаш ки советон наметам, дуюмаш ки агар маҷбурам бошен бинависен ки аз даъвотон гаштагиен. бо мегум оҷ бародарам ҳайрон мешаванд ки чӣ ба братан нигоҳ кунед бародаро, иам ӯро ҳифз намекунад. лекин ман просто гуфтаистам ки агар маҷбуршон кунанд ки заявление бинависанд, байни интихоб аз оне дида ки биган маълумотҳои пешинашон дуруғ буда ӯро ҳифз кунанд, хубтараш ки биган аз даъвошон гузаштанд. агар маҷбур бошанд ба он шарти, агар маҷбур бошанд. барои чӣ хотир гуфтам ки ин ӯро ҳифз намекунам? барои он хотире ки гарчанде агар официална ин ҷабрдидаҳо аз даъвошон бигарданд, ино ҷавоб метаҳанд. чӣ хел? иш дар барномаҳои оянда ман дар ин бора кор кардаистам. хоб лайк мондана фаромӯш накунед. ино то ҳозира дарк кардагӣ нестанд ки қатъи оташ ҷанг доранд. хуб, гӯш мекунем видеои нава. дар инҷа дар программа ин микрофони ма киштагӣ буд. вообишем овози маро вай мешунавад, но шумо намешунавед. муҳим дар инҷа овози мани овози вай гӯш кунем. ҳамихе гап занем хуб нест ака. инҷа ман гуфтум шакили цол қатъи ё ки вай қатъи гуфт ҳамихе хубай. хе хуб ҳамихе бошад. барои ки рада рафтесам масад. душумда чӣ нашавада. И чӣ гапа ака? ёзи ма ами рӯз дуромадам ютуба дидам ами разбури ам барои сиқлат рафтесай. чӣ гап шиди хешид ака? инҷа ҳолата фаҳмондамаш, яъне фалон беҳмадон ҳамин корое ки шумо худтон дидем. нигаҳ кунед ака, иҷода чӣ гапай? рӯзи ма як чиам нақлтон мекунам мақсад. карочи ма ай 2018 омадам Россия, пешам меомадам мерафтам. омадам дига нарафтам. баъд права гирифтам омадам. такси кор мекардам. ва як бор ду бор карочи ай пеш ҳамун сиқлат одам гирифтам. масад
یک مردک کلانسولی توجیک هم گرفتم، یک زنک توجیک هم گرفتم مثلا. همین جلوت بسیار شدک دا. میگو که کاروچی همینجا داد یک برگادیر توجیکای مثلا مسلمانه که مسلمانگری داخلی مانندی نداره دا، رفتاری خوب نداره. بعد خیلی گفتم اخی اگم بچه مثلا توجیک نیستم خیلی بعد بگیرم را چکنه. با ایبان یک خدا دروغون نکنه یک سال گذاشت 2 سال گذاشت اکم همینجا زن گرفتم. همینجا دا زن گرفتم. هم تیراتوری که همین سکلاده که اوزی ما ای 2020 در همونجا زندگی کردیسم. اکا ایو یک دیتا یک 7 کیلومتر 6 کیلومتر بلوتارک دا. با همینجا زن گرفتم کاروچی همینجا زندگی کردم. بعد بدک مومنتوی که مثلا خیلی خیر سیاه دا. ماشینم ویرون شد. آواری کردم مثلا کار نبود. خیلی در یک جای دیگه کار برومد زدم رفتم خیلی اویلم همونجا مثلا بچه خولم خیلی بگونه نیمست بچه خولم همونجا بودم. با او هم خیلی که جا کار میکردم به کار شدم. با یک از گفتکشون که جا سکلادی آواشنوی همونجا توجیک مثلا بسیار ایده برگادیرش توجیک های. با مثلا اویلم گفت که خیلی من برم گفت خطی همی کار برم مثلا سبوک میشود یوردم میشود مثلا. افتم خیلی مایلی برم. بچه خولم قطعی اویلم رفت همونجا کار. همونجا رفت کار اونجا دا اکا یا بیوای فهمیدی یا بیوای خدو خیلی او را بزانه که به حد بیوای اخمق های ما مثلا کار بروی بیوای را بفهمیدم. فایزیگل گفتنی یک ممروز های اونجا فهمیدی و هم توجیک های ناموش فایزیگل های بیوای کلونسول های کاروچی ممروز های همی صبور های که همی برگادیر صبور های همونجا ناموش صبور های ما هم در ویدیو دیدیم و شناختمش صبور های یا پاکالینیا مثلا یک 6-7 کسان هم بچه های غرمه یک ما اینجا همه غرمه مثلا مردم غرمه که نگور نمیکنم مقصد که همی یک 5-6 کسان بچه های غرمه همونجا سکلادو در کار میکنن برگادیر کار میکنن یا تا دیگه هم در جای وینو کار میکنن او هم کم کم خیلی پوتاد میکدک ده همین نسبت دخترو او بسیار همی قرغیزو و ازبکو را مثلا چقه بده که توجیکو را گوخه نه خیلی خلوصا همجا رویش کردیم بعد هم بیوک میا میگه که کاروچی فلونی در محقول شدگی همین اویلای ما را میگه هم بیوه میگه بای اویلای ما میگه که من شدو رو میگه مثلا ما قطعی دودار شما اومدگی میجا کور مثلا اپاقی خیگل نزد یگان آدمی که باب خیزا بگه که مثلا این دروغ گفته است یا که یگان فایروف یگان گپ چپ دیگه شما ما داری برای چی گفتن نیستم شما فقط خودتون فکر کنین که درباره اویلاش گپ زده است درباره اویلاش آدم دروغ بگه و اویلای خچ پستاوید کنه چقدر بیناموس میتونه باشه که چنین کارا کنه شما خودتون خلاص برو کی دروغ میگه یا که نه کور مثلا اپاقی خیگل نزنه دیسو ای میگه اینجا همه شدور کاروچی و همین فورات پلی نرمالی بگیری و اولی که ساز همین کار که نرمالی کنی کاروچی هم آدم در معقول شدگی با یا ای کار میبروی و در همینجا باید بیارین اون زاپسی که و دختر گفت که در جاگه خوابم زنی مردک بردی گایدیه در جاگه خوابم برد زنای مردم دخترای مسلمان هم میبرم میگویم دروغوی زنی مردک یعنی که از اینجا برمیاد که زنی شودور به دستگی همودم و این گپ یا که تصدیق میشه گوش کنین با یا ای کار میبرویان پروشونا میگیرن و میبرویان اونجا و ما زنگ میزنم خیلی میگه با ما اینا ما گفتم نره دیگه اونجا مسعد و بعد یو خیلی گشت ما در اونجا مسعد چی کردم ایجاد کاروچی امی توش تو اوزی گپ خبر که رفته سای کی دخترای توجیک همه برن کار میفا این ریال نه یکا این ریال نه همی خیماسد هسته همی صبور همی دختری که معقولش باشه کو همی خشروع مسد خود هم توجیک کاروچی ده توجیک اوزبک فرق نداره هم دختری که معقولش باشه کو همه آدم اکو یا هفته 2 هفته یا مدام همونجا کار میکنه میبرم میگوشه باید دید که یا دختر دیگه که اومد دختر مسد کم تا خیلی خشروتر ایرا با یگم خیلی یگم چی قطعی اشتراف میکنن یگم چی میکنن آدم از کاروش در جونش میزنن که خودش ببرویا بروا همین که بعد
خب در همینجا یک کمتر توقف میکنیم و سخن گپ میزنیم درباره گپ‌های دلیر. خیلی که شما میدونین، یعنی که شما الکی уже فهمیده هستین چی کاره و چگونه که ویدیو دلیر شما الکی تماشا کردین. ما یک پارچه‌ش میمونم که چی میگه. انا اوزی مرا угрожа دارن کشتنیام. فقط ما چی میگم؟ چیزی هست ویدیو. اینای اکا که یوریستای اساق یعقوب ما روی کردم. های یوریست هم یاد همینجا اما اونم میشناسم روی کردم باوری کردم. و گفتنیم دلیر تو رو افتاده نشه. میدونیم که تو زیر ظلم قرار داری و این کارم نظارت دارن از بالا. ادکریت در همینجا نزد همگان میگم یک مشکلی سری دلیر میشوه. ما از انا همون سکلات و از ماماجانو لنگولی میبینیم. شما عزیز پس دلیر را تهدید نه. شما حرکت کنین که دلیر را یک در یگان جو در یگان پوش یگان خور نزنه. چون که جوابگر از این سپس автомاتی در سلامتی دلیر ایمنا شما میشین. ما میدونیم در گذشته چی گپ چی کارها رخ دادگیه. ما نگفتیم که اینو را شما کردین 100% چون که ما دلیل نداریم. لیکن من یک چیزی صفپده نشه میگم که پیش از لبای جو خبر یافتن شما خبر میوین که یگان بچه را یگان زن یگان و در جنگل دور کشیدن و فلان و بهمدان و دیگرش اینا خیلی هم صفپدینی های جالب میشوه. اینا چی خیلی که گرفتگی بردگیشان از همین خاطر ما چونی صفپدینی اگر درباره خدا ای روز نکنه درباره دلیل اگر ما شنویدیم автоматически در این کار شما نگارین автоматически و شخصایی که این کار را نظارت دارن از طرف مقامات ها این چیزا را هم به نظر بگیرین. سلامتی دلیر عین زمان البته که همیشه در دست الله های لیکن یگان گپ شوه این همین آدما باید که با جوابگاری کشته شوند. فهمیدی اکا بعد بعد یک چی دیگه بعد مثلا من 2020 اومدم در اونجا زندگی کردم. بعد هم وقتم تولی تاکسی کار میکردم تولی خیلی شید که او تاکسی با فکرم تاکسی کار میکردم. بعد یا بچک نقل کرد ای کدوم پدماسکوی اومده همونجا برای او دختر همسویش اومده در اونجا کار میکرده. مثلا ترسش دودیان او دختره که دیان کروچی اگه توش نه صبور کنه و نمیدونم مثلا که همو اوجا با یک 4-5 تا شغلک دورده قطعیش مثلا همون چی خیلی او خودش توقع نیسته در درون مثلا یک 5-6 کسی دیگه هست قطعیش همون سوزن خیلی سلام علیکی ساختن فوراشون کور میان نه فوراشون نمیوه مثلا اویلی کشون هم نویسن خیلی چی میکنن خلاصه هم دختره که 5-6 کسا میگن 5-6 کسا میگن. در همینجا گفتنیم کسی که جبر دیده یک چونی حالت های چه خیلی که نه برادر ویدیو رو تماشا کرد بعد علاقه برآمد مده میتونین که مده علاقه بروین. تلگرام شخصی ما در اپیسن همین ویدیو است. اگر که کسی اپیسن را نفهمه شما میتونین که تگ یکم کامنتر را نگاه کنین. در همونجا کانالای ما است. از پایان ویب کانال پایان با کانال основной است. در اونجا میدونین کانال کشوده و با ما علاقه کرده میتونین و همچون ما لیچکا ما میمونم در این پایان. کسی که جبریده در همین حالات هسته شما بروین شما نترسین شما نگاه نکنین این تهدیدایی که اینو کرده ایستن شما را نگاه نکنین اینو این کار با آخر میرسه. شما از این کار نترسین. شخصایی هم که زیر تهدید قرار دارن از این حالت اگر بروین آزاد شوند برآمده اصلی واقعه را اینا هم میگن. فقط گپ درباره فقط گپ درباره وقت و فقط از این کار دست کشیدن در کار نیست و گذاشتن در کار نیست که این کار خاموش شوه. کسی که طرفدار این کاره لایک موندنتون فراموش نکنین. لایک های شما اون را نشون میده که طرف حریف طرف دشمن میدونه که چی قدر آدم الکی میدونه اصلی واقعه را. این دختر میگه که مقصد من میرم ای بالاتون زایولین مینویسم. این اول کارو چیزش میگن که ای کور سر نمیکنین کور کامجا هیچ گپ چپ نکن. این دختر گوش نمیکنه میگه که من همین شاوکور میکنم من سحر میرم کاروچی بالاش مو زایولین مینویسم. بعد یو داوجا هم منتو ایکو هم منتو هم تریتوریا پول میتن فهمیدی برای که پاوه کمه دورن هم سکلات کاروچی هم بدک میتور هم میخپن با ما عدل میبرن با اجا هوشون میتن یو منتورا پول میتن. با این بچو کاروچی ایگا با صبورا میره و خلاصه که هم بچو خچو میرون هم عدل میرون کاروچی فایرود میکنن پپشنیکورا یا ماشین میاد کاروچی دختره که بور میکنن میبرد عدل میبرن 1 ساعت 2 ساعت محکمش میکنن میبرن شای عدل در ماشین میشوننش میگه که مثلا اگر پشتی همو جلوت کردی و چی کردی مقصد که
короче депортация мекунем. И тоҷики мо ай чӣ метарса, фақат ҳами депортация метарса да ака. خودت میدونی چیزا این دخترکم خیلی ترس میتم این بچه میاد جگه میزنه دخترم اینه میخوزی که میره از بور که شما رفته سه این میگرده کاروچی این خونگیشون میگه اول همی خیلی بعد کاروچی این بچه روی میکنه همسایه‌شون این دختر این بچه کی میاد این دختر اتکاز میکنه نه میگه هیچ گپ نیست ما پروست هم خیلی جنگ شدیم کاروچی تمام وقتی که همه این گپ کورتش نمیشه و یا هفته میگذره دخترک میزنه سر میکنه زمستون میزنه سرش میکنه این دختر میرود короче у бача мияд дар иҷа қатъиё бом мекова ҷанг ва ин гапҳо бародаро ҷон дора барои чӣ хотир чӣ хеле ки шумо дидин чӣ гуна сафпаденӣ метавонад шавад ки ба наздикӣ видео баромад чӣ гуна ино рафта куни русора лисидестиян дар сво кӯмак кардестиян ҳамин магар сафпадение ки ҳамин замонда баромад ҳамин видео яъне ки ин тараф мушкилӣ байни занҳои тоҷик рафтагиай зулм рафтагиай ино ҳамун замон мебуран видео мекунанд рафта куни вайёра лесида ҷанга дастгирӣ мекунанд магар шумо хайрхоҳ бошен мардуми тоҷик нестай ниёзманд дар байни тоҷикҳои худмон нестай шахсе ки ба кӯмак эҳтиёҷ дора ё ин ки ҷое нестай ки чунин камаз роӣ карда бишавад ба мардуми тоҷикистон лекин гап дар ҷае ки ба чӣ хотир уҷа роӣ карданд ба хотири ана ҳамин хел моментое ки дар ана ҳамин ҳолат рафтестай кор баъдан рафта против коркунанон хичона нишон мутанд ки ина мо дар ин момент ҳар як шахсе ки ҷанги россияро дастгирӣ мекунад любой кора ки набошад ӯро дастгирӣ мекунанд любой кора ки набошад фарқ надорад ва ино ин кора медонанд гарчанде ки шаҳрвандии ӯ кишварам дошта бошанд ҳамчунин ино тоҷиканд бояд ки мувофиқи қонунгузории ҷумҳурии тоҷикистон ҷавоб бидиҳанд мумкин дар ҷа бихези бугӯ ки мумкин ай ҳамин хел одам дошта бошанд аз ин тараф ҳам лекин не бародаро бо мегумтон чӣ гунае ки набоша ино коршон ин хел намемонад барои чӣ бо мегумтон барои он хотире ки дар ин кор маем шумо видеоҳои рӯзҳои наздик мефаҳмем ки чӣ гуна ин кор переворот мешавад ва ҳоло мегузорем шон ки хечон фикр кунанд ку чӣ кор метавона боша лекин ман фикр намекунам ки иё битонанд угадат карда ки чӣ гуна переворот мешава ҳоло сари ҳам қадар пучае ки угадат карда наметавонад бори духтара шумо чӯкор карден гиҷо бурден сусу ман масъала такси кор мекардам иҷа ҳайка ака уҷа ҳайки хека у хека холоса короче ман ҳамун ҷураеш ки масъала дар ҷои вино кор мекунам ҳамин сабура ҷураша бигем ки ҳам қишлоқа мумкин ки ҳам шаҳра мақсадам хеле короче қатъи ҳамун яду бор салом алейк бидам да ман гуфтам ки ҳамин хештагия ман гуфтам духтара ка намедонӣ ки ҷо кадагия намё не мега духтаро мега ҳамҷа масъала хай мия короче и ҳам короче ҳамин духтароро нагор кард ман гуфтам гӯш куда мега ки ҳам духтаро мефурашон хичона гуфтам ки майли ина биё допустим ҳисоб мекунем 100 духта ай 100 духта 20 духташа бигем ки мефураш ман туда ягон гап намегум дар бораи ин чиз масъала ягон ай 100 кас 20 кас агар ки буфура не ки гуфтам 80 тай ура намефура ку палибум ай 100 одам ай 100 духта ҳамаи ҳамура намефура ки яшон гуфтам шумо истифода мебарен ҳамин моментура ҳамин шумо истифода мебарен не мега ҳар ки биё брен гуфта бурдага духтара ки хили забор кардем короче бурдумшон як кафе ай кафе бировардан як ҷо як бигем ки кули об дар онҷа бурда духтара ка ваъда шуда ки мақсад ман та кор мемонам короче ин қавоиле ки туғрӣ мекунам бурдамро дар онҷа гӯ короче ман такси макам ман дизшам мебарам мақсад одам кушам ман кори ман ака ман любой каса ман якҷо медонам ки ӯ чӣ хеле одамай не ки хулоса ака ҳами имина ҳами и бобоҷон ака пеш худаш дар ҳамин ҷа кор мекардак и бобоҷон дар ҳамин ҷа худаш кор мекард ман барои ки пурсидам ҳамин рӯз занг задам як каса пурсидам ҳоли як одами як сарик қачон кор мекард 3 сол қачон кор кард ба биромад манро масад через як шино занг задам гуфтам ки ҳамра бу ки ҳамин дар бораи ҳамин сабур чизе ки медонам ҳамра гав занада масалан нисбати ҳамин имина тоҷико занакҳои тоҷик духтарои тоҷик чӣ кор мекунанд анав файзигиле ки ман мегӯм ӯ занак як хеле дуругунака 50 да чун 48 50 сола даже мумкин ки калонсол боша ҳамун занаки калона мегӯяд ӯ мамароза бидфаҳмид ака ӯ даму дарин кор мекарду ира ба и туғрӣ мекард ӯра ба ӯ туғрӣ мекард ӯ мамароза анаму короче кияй ҳамин дафъе ки гав задӣ ҳамун сабур қатъи метавонӣ худодан хеле гав зани рӯпарӯ масалан ба телефон да анаму сабура даъват кун бигӯ ки як саволаш бите бигӯ ки файзигил гиҷо дай файзигил кияй бигӯ файзигил занаи калонсол бигӯ ай кулоба гиҷояй
короче Файзигл бугу коргар дамҷа бугу мамаро затем хе конкретни саволш бите бугу ам Файзигл ам мешнуси ам Файзигл ам хеле одам мешнуси қатӣ кор мекард ҳозир намедонам точно шаки кор мекунад ё не масалан Файзигл гуфтани одам занаки тоҷик мешнусиш бага ки не қасамш бите бага ки хо бугу ки амра гӯи хо қасамш бите не гуфта қасамш бите хеле ки ки мекард ку чинум дора ин қирғани қасам медод ку хе ин я та дига буд ку ҳозир и гап коре ки рафте сатам ёра қасам бите ку ака аму тош то одаме ки медона ку ҳамёра маса дихтарира ки я маҷбурӣ ку по-любому и видеора мебина ӯ худаш ами одами даркорӣ да ку ба худша мегира мефаҳма ма ба номи алло қасам алаки нигаҳ ку гапат 100% ака нигаҳ ку ҳозир просто чико карданда ака худат и коро да масад ма ҳамин видеои хита постоянно тамошо мекунам ака ба худо постоянно тамошо мекунам масад чӣ мекунам ту худати хеле коро да мефаҳмӣ медонӣ ки чӣ кор кунӣ бояд не ки аммо одамора бугӯ ки як масад як гапшон бугӯ ки инами ки ҳозир гап коре ки рафте сай ма ҳамин духтарора бугӯ по-любому адресошонам меёбам мефаҳмам киян чиян ина ай байни 1 моҳ мегзара 2 моҳ мегзара 5 моҳ мегзара 6 моҳ мегзара ма серавно шуморо доказат мекунам и духтаро бугӯ ай пеши мо дур мераванд я умр қади шумо нестам и духтаро ай пеши мо дур мераванд бугӯ баъд мақсад ки ма ҳамашам мефаҳмам лучи мақсад қоил шин дар кортон қоил шин ҳамин мегӯянд ки то шамол нашава барги дарахт намеҷунба ҳамин начи ягон гапе ҳастай ки ҳамиё биромадан ҳамин хе кардан ё тобакам худо ё зиндагишонам ҳаромай ё мақсад гапи ёам ҳаромай занаки шудорам духтари хунарам занаки 70 соларам я банги тварам я бангиам нигаҳ кака ман мақсад мебурам гап мезанам агар бугӯ ки зангат бизанам ё дар прямой эфир ягон чи мақсад маштоби натонам не дид нестам не ки мақсад ки ҳамин рӯи ман натова ҳамин чизи ман натова барои ки мақсад ки ака ту метуни любое время ку ака мақсад ки телеграми ма кор намекунам ма телеграма мақсад удалид мекунам кай ки дар кор шуд скачат мекунам ватсап да ҳамин номерам ватсап дорам ака агар ки мақсад битони ту мара ба ватсап бе мақсад рӯи ман натова да мақсад ма хеш тавор дорам аки хаи ма да западлоам неста ё просто конечно мақсад ки ака нигаҳ када мақсад ки ма ҳоли бо доказат ман меёвам барои и пидаразо ман меёвам доказат одамои шадида мақсад ки занаки тоҷика истифода бурдан кор файродшон кардан маҷбурӣ гӯшон гуфтанд ки бре любой ҷо даъво ку мега любой ҷо даъво ку ту тоҷикӣ мега гапи тоҷик дар гиҷо мегзара дар гапи мо дар иҷа мега тем боли ба худо ака ту ами ма инами ҳозир соат чанда соат 5:25 ай ма соатҳои где-то 10 да ака дар хона мешавам 10-11 да дар хона мешавам масад шофёрам то ҳам 10-11 рак масад яндекс кор мекунам хона да мешавам ма ҳама одаме ки қатиш 3 сол кор кардак як старик ай ӯ да ҳамон ҷа кор мекард 3 сол қатишон кор кард ӯ бо хушрӯтар медонад ӯ хушрӯтар медонад ту метони ака мара дар ватсап ё ки хайди телеграма удалид намекунам мара любой вақт занг бизан ака ҳамин листҳои ман натова ма ҳамин одамора ҳамин хе мегумшон ҳамин хе мегумшон ки мақсад ки шумо ҳамин хеле шумо ҳамин хе тварен чит гап неста гап нест хуб ака май мефаҳмам ака мефаҳмам хеле номардор ака ҳамин ҷошта мақсад нобуд кардан дар кор ки мақсад хай худат мефаҳмӣ ака мефаҳм мо ӯ мардуме нестем ака ки мора мақсад ки пас бизанам мо да намезеба ин чизо ака мо да намезеба майли гап нест хуб ака панод ба худо майли чихе медонед шумо ма всё равно против гапи одам кор карда наметавонам чихе мешнавен гуфт ки рум натова хоб ака руд наметова ягон мушкил нестай лекин мумкина имконият дора ки чӣ гунае ки далер ва чӣ гунае дигар ҷабризаҳоро таҳдид кардан мумкинае ки ин кор болои сари таам биёя чира гуфтаниям ки хита нигоҳ ка аллоҳ нигаҳбонот боша лекин бозам мегум агар ягон таҳдид кардан ягон биромадӣ бугӯӣ ки ӯ далид кунед дигар гапу корош ин гуна коро намешава мутаассифона
чунин кор шиданаш мумкин аст ки бо буроян хитам таҳдид кунанд лекин ино беақлишон то ҳамин дараҷае ҳастад ки ин хел кор ин хел зулм дур дароз давом намекунад мумкин аст бо мегӯ мумкин аст дар дигар ҳолат мумкин аст ки давом кунад но дар ҳолате ки ин кора ман пеш бурдастам шумо дур дароз чунин кортона пеш бурда наметонен гарчанде ки ҷабридаҳоро нахарен гарчанде ки ҷабридаҳо аз гапҳошон нагарданд ҳамин все равно шумо наметонен рӯ ҳафтода нашин шахсое ки аз ҳамин кор ҷабридидаен бинависен мада ман қатъи алоқа бироен шахсое ки ҷабридидаену зери зулм қарор дорен ман шуморо мефаҳмам ман шумо ягон чи хафа нестам ва тамошобинода оне ки мебароранд ин одаморо мисол дар каналошон ягон версияи дигашон нишон метиҳанд ягон кори дига мекунанд барои чие ман дар аввал шуморо гуфта будам ки ман шуморо мефаҳмонам барои чие барои он хотире ҳастае ки шумо диққатона аз мавзӯи асосӣ дигар кунен яъне чӣ гуна мисол ҳозир мебароя ӯ тарафш меяд ки не мара мақсад унау духта ихели гуфт инаиш ихели гуфт ва дар дуруни ҳамун кор конфликт медозанд иша ба иш мисол ҷабридидорҳо дар як версияи дигаре пайдо мекунанд ки чӣ гунае ки аввал медонед шумо занаке ки баромада духтари ҷабридидара бурда дар хонаш нигоҳ кардагӣ буд ӯро дар якум эфир буровардан қатъи ҷанг дохтанд ки ира гунаҳгор кардан ба Мамарозову фалону беҳмадон а дар дуюм видеошон иноро бароварда бо тарафи ба фоидаи худшон гап зидан мақсад версияҳо гуногунай байнда шуми хаштестае ки шумо абсуждат кунед онеро ки и духтар қатъи духтар чӣ гуфтай и ира Мамарозов гуфтай ё ин ки нагуфтай фаҳмидед мавзӯъ дигар мешавад ва ҳадафи ҳамино ҳамие ки мавзӯъро дигар кунанд аз шумо вазифатон оне ҳастае ки нагузоред мавзӯъро дигар кунанд шумо айни замон баъди видеои динагии ма ки биромад дар бораи далелиш намемонам боз картинкаша як бор дига тамошо кунед баъди ҳамин видео шумо дига далнеши ин зано чӣ меган ӯро дига гӯш накунед чунки ино зери фишори гапора меган фаҳмен аллакай ҳамира тамом иҷа нуқтае чӣ далел чизе мега чӣ далер чизе мега чӣ ӯво чизе меган ино зериш фишорае мо аслиша медонем одами ақлдор ҳамин видеоро тамошо кун уже мефаҳме ки асли воқеият чӣ гапае ва ино мехоҳанд ки ҳамира ҳуши мардума дигар тараф кунанд инаи мара ӯ хеле гуфт далера мақсад угаварид мекунанд ки тибу буро бо ки унаvu духтар тараф фалон кор кард дигар чӣ мушкиле дошт мақсад дигар барои гуноҳа асари худшон дур кардан бояд ё як версияи дигар бисозанд лекин вақте ки версияра ту месозӣ ма ӯ версияра таҳлил мекунам ва шумо калатон ба ӯ дараҷаера нестае ки версияи бисозен ки ма таҳлил карда дуруғ ӯро буроварда натонум фаҳмидед шумо модарзод ҳамин хел тупой омадагӣ бо темболигӣ дар назди ма сохтаам бигирен шумо версиётон сохтаам бигирен видеои оянда рӯзи душанбе криминални расследованияҳоай ва дар криминални расследования ҳамин масъаларо расследоват мекунем ва меқапем нисастиковкаора дуруғора в общем допросе ки ма аз ин духтар гузарондум дар эфир короче хеле ҳам ҷолиб мешавад бо як бор дига модару апаву хоҳарои ҷабрдида мо аз шумо хафа нестем гарчанде ки биромаден ягон гапҳои чӣ гуфтен ва далер мо ҳам аз таам хафаам нестем мо ҳолатеро дарк мекунем аллоҳ кӯмак кунад ва дига бародарам дар баршон бошен ва шахсҳои аз мақомотам мақсад алоқаш бироен фаҳмонеша ки ҳолаташ хубай ва натарсонаша чунки ино таҳдид мекунанд ки ба ҳар корҳои дигар гунаҳгорш мекунанд фалон беҳмадон ин одам метарса ба аз ҳамин хотир бародаро фикра қайхтона дар комментария бинависен ду видеои нави охира ки дар болои экрани шумо тамошо карданша фаромӯш накунед ва ҳамчун ссилкаҳои лозима дар рӯи экран дар наҷа ссилкаи курси ма яъне ки ман курси блогерӣ дорам аз дараҷаи аввал то ба профессионалира мумкин шумо пага оянда шахсишен ки ман ҳастам нестам шумо чунин даҷолора бо бишканед ҳамада хайр то видеоҳои оянда мега акай бобоҷон дар руд нур намонда нура чико бени сума парто